30 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи ваҳдати шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти муассисаи таҳсилоти томактабии Навбаҳор оғоз бахшиданд. Мавриди зикр аст ки сарвари давлат дар паёми навбатиашон ба Маҷлиси олӣ ба роҳбарони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суъуду Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои кишвар супорӣ шуданд то дар давоми 5 соли оянда дар ҳар маҳаллае ки зиёда аз 100 оила зиндагӣ мекунанд, муассисаҳои томактабӣ бунёд намоянд. Дар навбати худ соҳибкорони вилоят баҳри иҷрои ин супориши пешвои миллат ба бунёди кӯдакистонҳо авлавият медиҳанд ки ин корашон дар татбиқи барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ барои солҳои 2020-2025 мусоидат менамояд. баҳри дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва барномаи такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ ки то давраи 2030 аз ҷониби пешвои муаззами миллат тамдид гардид, мо мураббиён кӯшиш менамоем ки кӯдаконро дар рӯҳии ватандӯстӣ, ватанпарварӣ, хештаншиносӣ ва талаботи замони муосир ҷавобгӯ намоем. дар 10 синфхонаи барҳаво барои ба таҳсил фаро гирифтани то 300 кӯдак шароит фароҳам оварда шудааст. таҳсил бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат гирифта, дар ин раванд 35 мураббияи соҳибтахассус ба кор ҷалб гардиданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои бунёдӣ ва шароити таҳсил дар кӯдакистони Навбаҳор баҳои баланд дода, иқдоми соҳибкоронро намунаи саҳмгузорӣ дар ташаккули зеҳну тафаккури насли ояндаи миллат унвон карданд. дар партави сиёсати маорифпарваронии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо соҳибкорони бурунмарзӣ аз Амрико тасмим гирифтем ки дар шаҳри дар зодгоҳамон як кӯдакистони замонавии инноватсионӣ бунёд намоем. хеле ки ҷаноби олӣ мегӯянд ягон нафар аз берун ватани моя омада обод намекунад. мо ҳар як шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон куҷо набошем имрӯз бояд ба ватани худ сармоягузорӣ кунем, ҷойи корӣ ташкил кунем то ки ватани моям пеш равад. ба таъкиди сарвари давлат, таҳсилоти томактабӣ марҳилаи муҳими ташаккули қобилияти зеҳнӣ ва заминаи мусоиди забономӯзии наврасон маҳсуб меёбад. аз ин лиҳоз тарбияи кӯдакон дар рӯҳияи худшиносии миллӣ ва ҷалби таваҷҷӯҳи онҳо ба омӯзиши илмҳои муосир аз ҳайати кормандон ҷиддан тақозо гардид.